наргиси 9 сола медонад ки дар хунаш як вируси хатарнок аст ва бояд хеле эҳтиёт кунад. ба дугонаҳояш ҳам аз гирифтории худ намегӯяд. وارد میکنم یکی بی آبقه بعد میرم دورو میخورم. یعنی نمیگن دبیره نمیگوی که دورو میخوری؟ چی با نمیگوی؟ اوخی عیبه. ای چی عیبه؟ برای که چی قطعی هیچ که بازی نمیکنه میگه که تکسلی تو خیلی. наргиз ва бародари ӯ аз модари худ сироят ёфтаанд. фариза мегӯяд шавҳари мӯътод ба ӯ ин вирус ва 2 фарзанди беморро монду дунёро тарк кард. он бо дурӯшона карам ки витаминаи хирен калон мешен кас манаф мешен хеле фанчона карам мегӯм ки хунтонда вирусай не ки чӣ намуд вирусай то ҳола ман худам гуфтаашо наметонам. 2-3 моҳ пеш бачам очама дига намехӯрам гуфт ман да бадам задам и дору чӣ ба гӯ ҷурои ман намехӯрам ман мехӯрам ман да саволу ҷавоб дода натонистам. писараш 10 сол дорад. фариза то 12 солагӣ бояд ба ӯ бигӯяд ки ӯ ба вируси норасоии масунияти бадан гирифтор аст. мемол тайёр нестай як кас ду касш мумкин дарк куна не ки мондагиш намефаҳманад ҳамин номуш безебай ба хиёл мекунад ки тамом и ба гапзания мегзара ба салонкуния мегзара ба як ҷо шиштана мегзара барои хеле саволо бисёр. соли 2017 дар тоҷикистон 60 навзод аз модарони худ ба вируси норасоии масунияти бадан сироят ёфтаанд. мутахассисон мегӯянд ин кӯдакон аз 6 то 12 солагӣ бояд аз ҷониби волидон огоҳ карда шаванд ки олуда ба ин вирусанд. наврасое ки 14 сола вақте ки ин мисол ҳамин чизро фаҳмид дар як ҳолати ногувор қарор дошт ва вақте ки суҳбат кардем гири ашк бо ҳамин чашмони пур аз ашкаш гуфт ки агар ман гуфт ин гапро барвақттар барои ман модарам мефаҳмон ман ҳамон қадар нақстар қабул мекардам. пажӯҳиши созмони гули сурх муайян кардааст ки 80% волидон намедонанд чӣ тавр ба фарзандон дар бораи ин бемории онҳо бигӯянд. посух гуфтан ба суолҳои духтари 8 солааш барои Сарвиноз Алиева хеле сахт аст. дору мехӯрам то ки ман ваи духтур назорати духтур место то ки ман ҳимоя кати мегардам мепурсад фарқияти байни хоҳару худуша вай мебина барои чӣ хоҳарчаи ман ягон ҷо шавад ҳамин хел болопӯш кардам маҳкам кардам бе ҳичи бе чӣ мегӯям без дастпӯшу бе ҳичи вай да мерасонею кӯмак мекунеду манда бе дастпӯшу бе шароити чиз манда бо дигар тараф нигоҳ мекунем. ба иддаои Сарвиноз духтари ӯ дар 1 солагӣ бо айби духтурон олуда ба ВИЧ шуд. чанд сол боз ин модар мехоҳад тавассути додгоҳ табибон ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. парванда кушоданд то омада саволи рӯбарӯ шиданда ҳамуҷа меомаду кори мо маҳкам мешуд ҳамуҷа меомад 3 маротибаш то дастгоҳи президентия ман муроҷиат кардам ки ҳамин кори мо буд нашидеста. тарси Сарвиноз аз он аст ки дар оянда бо ВИЧ зиндагии фарзандаш дар ҷомеа душвор мегузарад. ин рӯзе мешавад ки ҳамин фарзанди ман мегӯяд ки ту манам духтур бурдӣ ҳамин чиз да ман ҳамин касал да ман гузашта шид. бино ба иттилои расмӣ ҳоло беш аз 700 кӯдаки то синни 18 дар тоҷикистон бо вируси масунияти бадан зиндагӣ мекунанд.